фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Аҳтам Раҷабалӣ аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан озод карда шавад. ҷаъфарзода Латофат Қаландар аз вазифаи раиси суди ноҳияи Дустии вилояти Хатлон бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 апрели соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Қурбоншозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қурбоншозода Нозигул Мастоншоҳ аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 апрели соли 2021.